Асомиддин Records тақдим мекунад. шеф, мегум язам бигирам. Тра агар бинанд талхакаф мешаванд. эй, асақолак, пешхита нигаҳ кӣ? Рост мега вообще-то. духтаро ҳар рӯз муҳканак доранд аз пушти ман. Чӣ гуфтасе шумо? Дига чӣ канак надоранд? чӣ, бовар намекунед? доказат кардан дар кора шуморо, а? Мусафед шидай охи дар ки дар коре? ман мусафед шидам? Рост мега. шеф, нав аз 100 гилм 1 гилм шукуфтай. шумо чӣ гуфтасен, а? Аз 100 гилд 1 гилтам шукуфта боша. Неким гули асосият пуч шидагия. мо ҳоли гули пучида шидаро нишонтон метем. Ҷоша нишон мети охи. чӣ шумо издеваться доред, ҳа? нахан мегум.